ассалому алайкум бинандагони азиз. Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ин лаҳза тасмим гирифтааст ки барномаи иттилоотии набзи донишгоҳро бо тозатарин хабарҳои дохили донишгоҳӣ манзури шумо намояд. ҷомеаи меҳнатӣ ва устодону муҳассилини донишгоҳ моҳи майи соли равонро бо дастовардҳои тоза ва ҷолиби диққат сипарӣ намуданд ки ин лаҳза шуморо бо муҳимтарин рӯйдодҳои он ошно месозем. дар барнома бо шумо Файзуллоҷон Ғиёсов. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. мулоқоти раиси вилоят бо устодону донишҷӯёни донишгоҳ бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон. конференсияи илми амалӣ таҳти унвони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, муаррифгари фарҳанги миллӣ. мулоқоти раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бо донишҷӯён. дарси ваҳдат бо адибони ваҳдатсаро. таҷлили иди ғалаба дар донишгоҳ. арзи дӯстиву оғози ҳамкориҳо бо ҷумҳурии Ӯзбекистон. чорабиниҳои мухталиф дар моҳвораи ҷавонӣ. имтиҳоноти ҷорӣ дар маркази тестии донишгоҳ. ҳафтаи кафедраҳо дар факултетҳо. ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи набзи донишгоҳ. дар муассисаи давлатии кохи фарҳангии суғдиён раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар доираи чорабиниҳои рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бо устодону донишҷӯёни донишгоҳ мулоқот доир намуд. гузориши аввалини барнома аз рафти мулоқот. пеш аз оғози мулоқот раиси вилоят аз дастовардҳои таълимӣ, илмию инноватсионӣ, тарбиявӣ ва варзишии донишгоҳ, ҳунарҳои мардумии шаҳру ноҳияҳои вилоят ки дар даромадгоҳи кохи боҳашамат ва маърази тамошо гузошта шуда буд, дидан кард. зимни суханронии Раҷаббой Аҳмадзода қайд намуд ки мо дар партави дастуру ҳидоятҳои маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон дар иртибот ба ифтихори рӯзи ҷавонон мулоқот доир намуда, оид ба нақши устодон омӯзгорони муҳассилини махзани маърифат дар рушди соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи мамлакат, баъзе масъалаҳо ва муаммоҳои дар раванди таълиму тарбия ҷой дошта суҳбат намоем. Раҷаббой Аҳмадзода дастоварду нишондиҳандаҳои хуби донишгоҳро дастоварди соҳаи маориф ва илми кишвар арзёбӣ намуд. раиси вилоят дар рафти мулоқот аз донишҷӯён даъват ба амал овард ки бо истифода аз имкониятҳои ақливу зеҳнӣ ва моддиву техникии ин боргоҳи маърифат дар пешбурди технологияи муосир, рушди бемайлони илм, идомаи анъанаҳои неку созанда, тарғиби арзишҳои олии башарӣ, омӯзиши таҷрибаҳои ибратпазири кишварҳои мутараққӣ, роҳандозии ҳамешагии сиёсати ҳукумати Тоҷикистон дар самти муқовимат бо падидаҳои номатлуби аср қадамҳои боз ҳам устувор гузоранд. дар фарҷоми сухан раиси вилоят ба ҷомеаи меҳнатии донишгоҳ ҷиҳати таъмини иҷрои вазифаҳои муҳиму муҳташаме ки ҳукумати кишварамон пешбинӣ менамояд, баланд бардоштани савияи дониши мутахассисони баландпоя ва тарбияи ҷавонони соҳибмаърифат изҳори боварӣ намуд. сипас ба донишҷӯёни фаъоли донишгоҳ тӯҳфаҳои пулии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят бо тантана тақдим гардид. ректори донишгоҳ профессор Муъмин Шарифзода барои баргузор намудани мулоқоти муфиди судманд ба Раҷаббой Аҳмадзода арзи сипос баён намуд. дар анҷоми мулоқот барои болидахотирии аҳли нишаст таронаву рақсҳои дилнишин аз ҷониби дастаҳои ҳунарии ошёни меҳр, парвози истеъдод ва гурӯҳи рақсии хушхиром пешкаш гардид. барои донишҷӯёни донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон шарафи бузург насиб гардид ки маҳз ҳамин рӯз раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода мулоқоти озод барпо намуданд. дар ин вохӯрӣ ки тамоми донишҷӯёни донишгоҳ ва устодон ширкат варзиданд, тамоми масъалаҳои ҷиҳати таълим ва тарбия маърази таҳлил қарор гирифтанд. мо ҷавонон тарафдори сиёсати хиратмандона пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳастем ва ҳаматарафа кӯшиш мекунем ки вилояти Суғдро дар арсаи Тоҷикистон ва Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ ба номи нек муаррифӣ созем.
дар паёми навбатӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид ва ин тадбири наҷиб барои эҷоди ҳар як марҳилаи муҳим дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва фарҳангии мамлакат асос гузошт. дар иртибот ба ин дар донишгоҳ конференсияи илмии амалии олимон, муҳаққиқони ҷавон, магистрантон ва донишҷӯён таҳти унвони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ муаррифгирии фарҳанги миллӣ доир гардид. гузориши навбатии барнома дар ин бора. ректори донишгоҳ профессор мумин шарифзода конференсияро оғоз намуда аз ташаббусҳои пешвои миллат ки бо мақсади тараққӣ додани соҳаи сайёҳӣ, муаррифии шоистаи имкониятҳои сайёҳии мамлакат ва фарҳанги миллӣ дар арсияи байналмилалӣ, ҷалби сармоя ба инфраструктураи сайёҳӣ, баланд гардидани сатҳи зиндагии мардум дар кишвар, соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидани соли 2018 ҳарф зад. ӯ афзуд ки баҳри амал татбиқ намудани иқдомоти сарвари давлат раёсати донишгоҳ тасмим гирифтааст давра ба давра донишҷӯёнро бо мавзеъҳои таърихии кишвар барои шиносоӣ сафарбар намояд. устодон ҷорабек исомиддинов дар мавзӯи эҳёи ҳунарҳои мардумӣ дар давраи соҳибистиқлолии тоҷикистон, ҷамшедхон тюраев таҳти унвони марҳилаҳои рушди сайёҳӣ ва таъсири он ба иқтисодиёти кишвар, ғолибҷон санавваров бо номи асосҳои ҳуқуқи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ва донишҷӯ нозила каримова аз ҳунарҳои мардумӣ ва анъанаҳои миллӣ маъруза намуда доир ба намудҳои сайёҳӣ, нақши сайёҳӣ дар рушди иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон, самтҳои беҳтарини эҳёи фарҳангу ҳунарҳои миллӣ бо ҳунарҳои қадима ба ҷаҳониён муаррифӣ кардани миллату давлат ҳарф заданд. баъдан конференсия кори худро бо назардошти мавҷудияти кафедраҳо дар 27 бахш идома дод. дар бахшҳо зиёда аз 500 мақолаҳои илмӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар ҷанбасти конференсия барои иштироки фаъолона мазмуну муҳтавои маъруза ва мақолаҳои беҳтарин ректори донишгоҳ профессор мумин шарифзода 31 нафар устодон ва 28 нафар донишҷӯёнро бо ифтихорнома сарфароз гардонид. баргузории конференсияи мазкур барои дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани қарорҳои илмию тадқиқотӣ, баланд бардоштани масъулияти муҳаққиқони ҷавон ва рушди фазои илмии донишгоҳ заминаи воқеӣ мегузорад. бо мақсади шарикӣ дар мубориза алайҳи падидаҳои номатлуби замони муосир, махсусан муқовимат бо терроризм ва ифротгароии хушунатомез, давоми моҳи сипарӣ мулоқоти намояндагони раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд бо устодону донишҷӯёни донишгоҳ ба роҳ монда шуд. гузориши навбатии барнома аз рафти мулоқот. мулоқоти намояндагони раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд рӯзҳои муайяншуда ба таври алоҳидагӣ дар 6 факултети донишгоҳ доир гардиданд. дар мулоқотҳои нақшавӣ намояндагони шӯъбаи сохторҳои раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд аз ҷумла сардори хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонон подполковник Баҳром Саидзода, муовини сардори шӯъбаи ташхиси криминалистӣ подполковники милитсия Эҳсонҷон Шарипов, муовини сардори хадомати шиносномавию ба қайдгирӣ подполковники милитсия Файзали Азимов ва ёрдамчи прокурори шаҳри Хуҷанд ҳуқуқшиноси дараҷаи 1 капитан Лайло Матазимова иштирок доштанд. дар рафти вохӯриҳо намояндагони раёсати вазорати корҳои дохилӣ доир ба масъалаҳои изтиробангезе ки дар байни ҷавонон ҷой доранд, аз ҷумла содиршавии ҷиноятҳо ба мисоли авбошию муноқишҳои гурӯҳӣ, риоя накардани талаботи як қатор қонунҳо дар самти танзими ҷинояткорӣ қабул гардида, коста гардидани маърифати ҳуқуқӣ, интизоми пасти иштирокшуни ҳаракати роҳ, беназоративу оварагардони ноболиғон, шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ва бо муомилоти ғайриқонунии маводи нашадор даст задани ҷавонон суханронӣ намуданд. ҳамчунин роҷеъ ба масъалаҳои зикршуда вохӯрии раиси кумитаи иттифоқи касабаи кормандони маориф ва илми вилояти Суғд Мусобек Мироватов дар ҳамҷоягии раиси кумитаи муттаҳидаи иттифоқи касабаи донишгоҳ бо устодону донишҷӯён баргузор шуд. дар чорабиниҳои мазкур ки маҳз ба хотири пешгирии ҳафту таҳдид, оташи ҷангу низоъ, зуҳуроти терроризму ифротгароӣ, ҷаҳони муосир ва мантиқа роҳандозӣ гардида буд. аз донишҷӯён даъват ба амал оварда шуд ки бо шарофати иродаи қавӣ, ҳушёриву зиракӣ, ҳисси баланди масъулиятшиносӣ, садоқат ва меҳру муҳаббати бепоён ба обу хоки ватан дар бартарафсозии ангезаҳои халалдоркунандаи тартиботи ҷамъиятӣ ва унсурҳои ҷинояткорӣ, таъмини бехатарии хеш ва аҳли пайвандон бетараф набошанд. طبق نقشه چورابینی‌های شورای ولایتی حرکت وحدت ملی
ба муносибати 21-солагии рӯзи ваҳдат дар донишгоҳ бо иштироки адибони ваҳдатсаро, шоири халқии Тоҷикистон Аҳмадҷони Раҳматзод, Нурмуҳаммад Ниёзӣ, нависандаи халқии Тоҷикистон Муҳиддини Хоҷазод, шоирон Толиби Карими Озарахш ва Муҳсин Аминзода Вохӯрӣ доир гардид, ки навори навбатии барнома бозгӯи ин масъала мебошад. мудири кафедраи забони тоҷикӣ доцент Аслам Каримов дарси ваҳдатро оғоз намуда аз дастовардҳои истиқлолият ва ваҳдати миллӣ сухан карда қайд намуд, ки созишномаи умумии сулҳ ва ризоияти миллӣ барои сарзамини қадимаи Тоҷикистон кафолати сулҳу осоиш, ваҳдати миллӣ ва шукуфоии ҷумҳурӣ гардида, бо шарофати барқарор сохтани сулҳу осоиштагӣ тадриҷан ошти додани нерӯҳои мухолифи сиёсӣ, мустаҳкам кардани асосҳои истиқлоли давлатӣ, рушди иқтисоди кишвар ва баланд бардоштани некуаҳволии халқ, гузарондани ислоҳот дар соҳаҳои гуногун муяссар шуд. Ҳамзамон аз хизматҳои беназари сиёсатмадори барҷаста, қаҳрамони миллат Эмомалӣ Раҳмон ёдовар шуд. Сипас Аҳмадҷони Раҳматзод ба сухан баромада зикр дошт, ки сиёсати хориҷии Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои нахустин дурандешона ва пайгирона ҷараён гирифта, ӯ сарфи назар аз аҳволи мураккаби ҷумҳурӣ бо истифода аз имкониятҳои хориҷӣ роҳи ҳалли мушкилтарин масъалаҳоро пайдо намуд. Ин сарвар ва сиёсатмадори ҷавон, ки шахсияташ бо ростиву сафои ботин, бо донишу хиради азалии мардуми тоҷик ороста буд, барои фурӯ нишондани ҷанги шаҳрвандӣ, барқарор кардани иқтисоди харобгардида, бозгардондани гурезаҳо ва муҳоҷирини иҷборӣ, музокира кардан бо мухолифини сиёсӣ тамоми имкониятҳои заруриро пайдо ва сафарбар намуд. ӯ ҳамзамон аз таъсиси ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон ҳарф зад. Дар рафти дарси ваҳдат аҳли адаб Нурмуҳаммад Ниёзӣ, Муҳиддин Хоҷазод, Толиб Карими Озарахш ва Муҳсин Аминзода аз эҷодиёти хеш дар мавзӯъҳои сулҳу ваҳдат, Тоҷикистон, ватан шеърҳо қироат намуданд. تو همچون کوهساران دیارت سرافرازی و پستی ناپسندی، ولی من همچو صحرا سر ندارم، کجا دستم رسد بر این بلندی؟ بجستم هر قدر راهی دلت را کشیدم، آنقدر من رنج و آزار، چرا بر آبشاران بر نگردان مرا از روز اول مادری زار. که در آغوش تو می ریختم من، دلی سنگی تو را می کاختم من، به وصفت قصه ها می بافتم من. تو همچون قله های سر بگردون، منم صحرای بی سر بر برم خیال. дар интиҳо муовини ректор оид ба корҳои тарбия профессор Мубинахон Хоҷаева иброз дошт, ки баргузории дарси ваҳдат ҷавононро дар рӯҳияи ватанпарастӣ, ифтихор аз давлатдории миллӣ, дастовардҳои истиқлолият, дӯстии байни миллат ва халқиятҳои кишвар, мустақилият ва ташаббускорӣ, донишомӯзии бошуорона ва омодагии касбии босалоҳиятона тарбия менамояд. таҷлили ҳамасолаи Иди Ғалаба нишони арҷгузорӣ ба қаҳрамонӣ ва анъанаҳои пуршарафи ҷангии падарони шӯҳратманд аст. ба хотири 73-ими солгарди Иди Ғалаба дар факултету кафедраҳои донишгоҳ чорабиниҳои мухталиф доир гардиданд. гузориши навбати ҳамкоронамон аз рафти чорабинӣ. дар факултети сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ таҳти унвони ҷанги бузурги ватанӣ мактаби ҷасорат, шуҷоат ва мардонагӣ, дар факултети инноватсия ва телекоммуникатсия бо номи қаҳрамонон намемиранд, дар доираи ҳафтаи кафедраи иқтисодиёти корхонаҳо ва соҳибкории факултети бизнес ва идоракунӣ дар мавзӯи боёди мардони ватан, дар факултети молия соатҳои тарбиявӣ бахшида ба Иди Ғалаба доир гардиданд. дар чорабиниҳо аз давраҳо ва омилҳои тарихии сар задани ҷанги дуюми ҷаҳон, вазъи сиёсии байналхалқӣ дар овони ҷанг, аз қаҳрамонию корнамоии ҷанговарони шӯравӣ ва аҷдоди меҳанпарвари мо дар майдонҳои ҷанг сухан рафт. таҷлили Иди Ғалаба ва ёдоварӣ аз шуҷоату диловарии родмардони ватан дар муҳорибаҳо барои насли имрӯзу фардо сабақи мардонагиву ватандӯстӣ буда, ҷавононро дар рӯҳияи садоқат ба ватан, анъанаҳои ҷангию ҷонисориҳои аҷдодонамон дар роҳи ҳифзу марзу буми ватан, пост доштани хотираи неки шаҳидони ҷанг тарбия менамояд. дар партави сиёсати пешгирифтии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таҳкими муносибати дӯстона бо ҷумҳурии O'zbekiston баҳри ҳамкориҳои гуногун ҷабҳаи сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ, иҷтимоиёт, маънавиёт, ба хусус илму маориф дар байни
донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ва донишгоҳи давлатии Андиҷон ба номи Заҳориддин Муҳаммад Бобур меморандуми ҳамкории илмӣ ба имзо расид. тафсири бештари барнома идомабахши ин мавзӯъ аст. дар асоси санади ба имзо расида равобити байни ин ду донишгоҳ дар самти табодули илмӣ тадқиқотӣ устодону донишҷӯён, магистрону докторантон, аспирантону унвонҷӯён махсусан ширкат дар конференсияҳо, семинарҳо, мисҳои мудаввар ва дигар ҳамоишҳои илмӣ оғоз гардид. иштироки устодони донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон, муовини ректор оид ба илм ва инноватсия профессор Нӯъмонҷон Ғаффоров ва доценти кафедраи таърихи халқи тоҷик Бӯстон Турсунов дар конференсияи илмии байналмилалӣ таҳти унвони муаммоҳои истифодабарии сарчашмаҳои хаттию нашрӣ дар водии Фарғона дар асрҳои 1821 дар шаҳри Андиҷон далели ин гуфтаҳост. дар рафти конференсия масъалаҳои мубрами таърихнигории водии Фарғона дар замони мустамликадории ҳукумати подшоҳии Рус, замони шӯравӣ ва даврони истиқлолият мавриди баррасӣ қарор гирифтанд ва устодони донишгоҳи мо дар ҷаласаи пленарӣ бо маърузаҳои ҷолиб баромад намуданд. ҳамкориҳои минбаъда бо дӯстию рафоқат ҳамчун рӯшноӣ ба дилҳои ҳарду халқи кишварҳо гармию нур оварда ба барқарор кардани иртиботи рушдии маорифу илм, тайёр намудани мутахассисони рақобатпазир дар ин донишгоҳҳо заминаи воқеӣ мегузорад. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд, кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва раёсати донишгоҳ баргузории чорабиниҳои мухталиф ба ифтихори рӯзи ҷавонони Тоҷикистон роҳандозӣ гардиданд. гузориши навбатии барнома аз рафти чорабинӣ. аз ҷумла иштироки донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар худидоракунии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, озмуни гирандагони стипендияи номии раиси вилояти Суғд, баргузории чорабинии фарҳангии шоми ҷавонӣ, чорабиниҳои варзишии дави миллӣ, велосипедронӣ, тенниси рӯи миз, мусобиқаи волейбол байни бонувони муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии вилоят ва дар маҷмӯаи таърихию фарҳангии Истиқлол дар сатҳи баланд баргузор шудани рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бо ширкати ҳазорҳо нафар ҷавонони вилоят ки донишҷӯёни маъвои донишгоҳамон фаъолона иштирок варзиданд, далели ин гуфтаҳост. ҳамзамон бо ташаббуси раёсати донишгоҳ ба ифтихори рӯзи ҷавонон онлайн форуми донишҷӯён дар мавзӯи Русия, Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон ташкили шароити мусоид барои таҳсилот, муаммоҳо ва роҳҳои пешгирии онҳо, озмуни донишгоҳии маҳфили хуштилон ва ҳозирҷавобон, чорабиниҳои гуногуни варзишӣ доир гардиданд. ректори донишгоҳ профессор Мумин Шарифзода дар ҷанббастии моҳвораи ҷавонӣ бо хушнудӣ аз иштироки фаъолонаи ҳайати устодону донишҷӯёни донишгоҳ дар чорабиниҳои дар ҳудуди маркази вилоят ва донишгоҳ баргузор шуда ба муваффақиятҳои назаррас ноил шудани онҳо изҳори қаноатмандӣ намуд. сипас сарвари донишгоҳ иштирокчиёни фаъоли чорабиниҳои рӯзи ҷавонон ғолибони озмуну чорабиниҳои фарҳангию варзиширо бо дипломҳои дараҷаҳои гуногун сипоснома ва мукофотпулӣ қадрдонӣ намуд. ҷиҳати таъмини шаффофияти баргузории санҷиши имтиҳонот дар донишгоҳ раванди автоматикунонии ҷараёни таълим татбиқ гардида дар баробари санҷиши имтиҳоноти ҷорӣ аттестатсияи хатмкунандагон низ дар маркази тестии донишгоҳ ба роҳ монда шуд. гузориши навбати ҳамкоронамон дар ин бора. соли хониши ҷорӣ имтиҳоноти аттестатсияи хатми шӯъбаҳои рӯзона ва ғоибонаи ҳами ихтисосҳои факултети инноватсия ва телекоммуникатсия дар маркази тестии донишгоҳ тариқи тестӣ аз санаи 14 майи соли равон оғоз гардид. тибқи модулҳои барномарезӣ қабул ва гузаронидани ҷараёни аттестатсияи хатм тариқи тестӣ дар баробари ба роҳ мондани раванди автоматикунонии натиҷаҳои имтиҳонот ва беҳдошти вазъи назорати дониши донишҷӯён ба таъмини шаффофият, баландбардоштани сифати таълим ва сарфаи вақт мусоидат намуд. бо чунин тарз қабул намудани имтиҳоноти хатмкунандагон натиҷаҳои қонеъкунанда дод ва донишҷӯён аз ин раванд қаноатманд мебошанд. асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо дар баромадҳои худ қайд менамоянд: агар хоҳем ки ватанамон обод, давлатамон пешрафта, сатҳу сифати мардумамон дараҷаи баланд бошад, бояд пеш аз ҳама барои тайёр намудани кадрҳои баландихтисос, ҷавобгӯ ба стандартҳои байналхалқӣ, рақобатпазир ба бозори меҳнати ҷаҳонӣ равона карда бошем. тибқи дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон
раёсати донишгоҳи ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар мувофиқа бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки имтиҳонҳои давлатиро бо тариқи тестӣ ташкил намуда, аттестатсияи давлатиро бо саволҳои тестӣ аз донишҷӯён имтиҳон ташкил намоянд. дар донишгоҳ чун анъана давоми моҳи сипарӣ низ ҳафтаи кафедраҳои фанҳои риёзӣ, табиатшиносии муосир, системаҳои ахбороту ҳисоббарорӣ, менеҷмент, андоз ва андозбандӣ бо доир шудани чорабиниҳои мухталифи илмӣ, таълимию тарбиявӣ ва дарсҳои кушоду намунавии роҳандозӣ гардиданд. тафсири бештари ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳад. дар доираи ҳафтаи кафедраҳои фанҳои риёзӣ, табиатшиносии муосир, мизи мудаввар, семинари илмии назариявӣ дар мавзӯи муайян намудани ҳалҳои хусусии системаҳои ғайриякҷинса дар намуди оператори интегралӣ, маҳфили донишҷӯёни риёзиёт дар иқтисодиёт дар мавзӯи татбиқи технологияи информатсионӣ дар ҳалли масъалаҳои иқтисодӣ, маҳфили ҳозирҷавобон ва соати тарбиявӣ дар кафедраи системаҳои ахборотии ҳисоббарорӣ бошад. силсилаи чорабиниҳо ба ин монанд ҳамзамон бозиҳои интеллектуалӣ ва онлайн семинар бо иштироки узви вобастаи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон академик Ҳикмат Мӯъминов дар мавзӯи моделсозӣ дар тадқиқотҳои илмӣ баргузор шуданд. чорабиниҳои дар кафедраҳои мазкур доир гардида ба татбиқи амалии технологияи информатсионӣ аз ҷумла забонҳои барномасозӣ, моделсозӣ ва омӯзиши амиқи фанҳои дақиқу иқтисодӣ равона гардиданд. дар ҳафтаи кафедраи менеҷмент маҳфили ҳунаромӯз касб ҳунармандӣ, озмуни донишҷӯи эҷодкор, маҳфили илмии донишҷӯён, дарси кушоди лексионӣ, мизи мудаввар, семинари таълимию методӣ, дарси кушоди тарбиявӣ дар мавзӯи Тоҷикистон ватани ташаббусҳои бузург ба роҳ монда шуд, ки дар баробари ғановат бахшидани донишҳои назариявию амалии донишҷӯён, онҳо аз ҳунарҳои мардумӣ ва зарурияти эҳёи он, ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакат роҷеъ ба масъалаҳои об муфассалтар ошно гардиданд. доир гардидани дарси намунавии лексионӣ устодони факултети ҳуқуқшиносӣ Зарина Раҳматова дар мавзӯи далел, исботнамоӣ ва чораҳои таъминкунандаи истеҳсолоти парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, машғулияти кушоди тарбиявии Зарина Юсупова дар мавзӯи омӯзиши мазмун ва муҳтавои асарҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дар кафедраи андоз ва андозбандӣ баргузории вохӯрӣ дар мавзӯи дурнамои рушди сиёсати андоз дар партави паёми пешвои миллат бо иштироки мутахассисони раёсати андози вилояти Суғд дар ташаккули ҳисси худшиносӣ ва ҳуввияти миллии донишҷӯён, пешбурди фаъолияти корҳои илмию тадқиқотӣ нақши муҳим гузошта, онҳо аз марҳилаҳои таърихии сарнавиштсози миллат ва муҳимияти пардохти саривақтии андоз ба хубӣ огаҳӣ ёфтанд. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии набзи донишгоҳ дар моҳи май, ки ин лаҳза манзури шумо гардид. мо таҳиягарони барнома ба шумо саломатӣ, хонаи обод ва муваффақиятҳои нав ба навро таманно дорем. ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед.